дар марказ рӯ ба рӯи сафинада мо имрӯз пешкаши шумо якта не балки дута духонагаи фурӯшӣ мекунем бо нархҳои бениҳоят дастрас дар доми тайёр. Сари квадрат ҳамагии 6500 сомонӣ мебошад. Дӯстони азиз, дар ошонаи паст ҷойгир мебошанд. Ҳамаш бо хишти пухта сохта шудааст. Перегородкҳо ҳамаш кардагӣ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суроға. Хона дар маркази ноҳия рӯдакӣ ҷойгир аст. Аз ин тараф роҳ ба сӯи Душанбе ва ҳукумати ноҳия, дар ин ҷо Сафина ва дар ин ҷо бошад ҳайкали устод Рӯдакӣ. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёре баъд гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, дувори бино ва мана ҳамин подъезд мебошад. Сар мекунем аз якум хона дӯстони азиз, духонагаи палнацени мебошад. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. Чӣ хеле ки гуфтем духонагаи палнацени бо масоҳати умумии 58 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. Худи бино аз 10 ошона иборат мебошад. Дӯстони азиз, биное аллакай бардоштагианд, иҷозати ремонт, иҷозати зиндагӣ ҳаст, мардум зиндагӣ дорад. Минтақаи беҳтарин маркази ноҳия Рӯдакӣ. албатта ки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла якчандта мактабҳо, бозори марказӣ, масҷид ва ғайра ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. Нархи хона сари 1 метри квадратӣ 6500 сомонӣ мебошад. Дӯстони азиз, дар умум 377 000 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Ин буд якум хонаи фурӯшӣ. Мегузарем ба дуюм хона. Ҳар ду хона дӯстони азиз ҳамсоя мебошанд, дарошон бар ба бар аст. Марҳамат. Инҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхона, ҳаммом ва ошхона. Ин хонаям ду хонага, лекин масоҳаташ аллакай 55 метри квадратӣ, яъне 3 квадрат аз якум хонаи нишондодагимон майдатар аст дар якум ошонаи бинои навастройка. Ҳамин бино, ҳамин ошона. Трезаҳои ин хона тарафи двора нигоҳ мекунад ва нархаш сари 1 метри квадратӣ 6500 сомонӣ, яъне дар умум 357 500 сомонӣ. Боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ, яъне нархи ҳар ду хона сари квадрат як хел мебошад. Дӯстони азиз, метавонед якбора ҳар ду хонаро харидорӣ карда ҳар дуяшона якҷоя кунед. Ин вариантам ҳаст ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем, канали Дом Тиҷе дар нархгузории хона умуман қуш нест. Аз мо танҳо реклама. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷе канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. Дӯстони азиз.